ҳамлаи интиҳорӣ ба масҷиди Эдгоҳ дар шаҳри Кобул ба 12 нафар расид. ҳамзамон 32 тани дигар шадидан маҷрӯҳ шуданд. шумораи кушташудаҳо бар асари таркиши интиҳорӣ наздики яке аз бузургтарин масоҷиди шаҳри Кобул афзоиш ёфтааст. Бар хабари расонаҳои дохилӣ теъдоди ҷонбохтагон ба 8 нафар расида, ҳамзамон 32 кас шадидан маҷрӯҳ шуданд. ин ҳодиса замоне рух дод, ки дар масҷиди Эдгоҳ бо модари яке аз роҳбарони ҷунбиши ҳаракати Толибон маросими хайрбод баргузор гардида буд. гуфта мешавад, ҳадафи ҳамла маҳз роҳбарони Толибон ва вазироне ки аз ҷониби онҳо интихоб ва таъин гардиданд қарор доштанд. дар робита ба ин ҳодиса 3 нафар боздошт шуданд, ки ҳар сеи онҳо ҷангиёни Доиш, созмони мамнӯъ дар Тоҷикистон мебошад.